Соната, соли барориш 2012. Мошин вагон мебошад ва ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз, ин қафош ба чор паҳроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, дута сиденьяҳо гарму хунук, монитор дорад, сидиплеер дорад, калиташ старт-стоп, дӯстон. Пробегиша ҳозир мефаҳмем. 104 000 километр пробег, дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош гарму хунук, боз сиденьяҳош лифт, чӣ хеле ки дида истодаед. Ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ёдовар мешем, ин бомаш панорама мана. Мотор ду, сӯзишвориш бензин. Ин ҳолати мотори мошин, дӯстон. Нархи мошин 125 000 сомон, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 960 90 90. Зафира Б, соли барориш 2009. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош яксолина. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет. Салом алейкум. Ин оиначаҳош электроника, коробкаш автомат, ва инҷа сидиплеер дорад, центр замок, режими спорташ аст, пробегаш 185 000 километр. Мультирӯл, рӯлош лифт. Ва ин ҳолати салони мошин, дӯстони азиз. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Ин шторкаҳои қафо. Мана бисёр дар ҳолати хуб, чӣ хеле ки дида истодаед. Мотор якуна, Экотек, сӯзишвориш дизел. Расход чӣ қадар? Расходаш 7 литр, 8 литр ва 100 километр мегардад. Нархи мошин 60 000 сомон, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 701 00 52. BMW, соли барориш 98, дӯстон. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Мана. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, центр замок, ва инҷа сидиплеер дорад, монитор, пробегаш пробег хай маълум мефаҳмем ҳозир. Ин ҳолати салони мошин, аболи сиденьяҳо, рӯйкашҳои замони кишидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Дӯстон, ҳуҷҷатош то моҳи сентябр, иҷозати махсусаш, санҷиши техникиш то моҳи сентябр, мотораш ду, сӯзишвориш бензин. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 719 09 90. Opel Hatchback соли барориш 96. Мани намуди бернаи мошин дӯстон, ҳуҷҷатош яксолина. Бисёр дар ҳолати хуб. Мани намуд аз қафои мошин. Дохили салон ду оинаҳои пеш электро, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 393 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр дар як ҳолати хуб. Инҷа боз люкам дорад. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар яко газ киди? 10 киди 100 мегаштааст дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 865 12 22. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош яксолина, кондиционерош 100% кор мекунад. Chevrolet Cruze соли барориш 2009. Ҳама гузарам. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, ду сиденьяи пеш гарму хунук, пробегаш 215 000 километр пробег, мултирол, рӯлош лифт, ҳама наворотош ҳаст дӯстон. Калиташ стоп-старт. Ин ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳуҷҷатош яксолина дӯстон. Мотор 1.6, Ecotec, сӯзишвориш бензин. Расход чӣ қадар? 8 литр то 10 литр 100 километрда дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 66 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 970 40 30.